дар доираи татбиқи стратегияи рушди сайёҳӣ ҷиҳати таъмини рушди соҳаи сайёҳӣ, муаррифии шоистаи имкониятҳои сайёҳии мамлакат ва фарҳанги миллӣ дар арсаи байналмилалӣ, ҷалби сармоя ба инфраструктураи сайёҳӣ дар вилоят корҳои назаррас ба анҷом расонида шуданд, ки фароҳам овардани шароитҳои зарурӣ имкон дод соҳаи сайёҳӣ дар вилоят рушд карда, шумораи сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ дар вилоят афзоиш ёбад. Маврид ба зикр аст, ки амну осоиштагии Тоҷикистони соҳиби истиқлол ва фаъолияту хизматрасониҳои соҳа бо роҳбаладони забондону маконҳои таърихии фарҳангӣ ба кӯҳу руду дарёҳо диққати сайёҳони хориҷиро бештар ба мамлакат ҷалб намудааст. Бо фаро расидани мавсими сайру сайёҳат, айни замон шумораи зиёди сайёҳони хориҷӣ дар вилоят қарор доранд ва ҳамарӯза аз табиату зебоиҳои вилояти Суғд дидан менамоянд. муассисаи давлатии қалъаи таърихии Хуҷанд маконест, ки ҳамарӯза сайёҳон аз он дидан намуда ороишу нақшу нигор, маҳорати кандакорӣ ва гаҷкорӣ ин макони муаррификунандаи таърихи қадимаи миллати тоҷикро аксу наворбардорӣ мекунанд. ҳавлию хонаҳои замони пешин, ки ҳар яке ба таври хос оро ёфтааст, барои сайёҳон ғайриоддист ва ба гуфти гардишгарони хориҷӣ дар бисёр давлатҳо буданд, аммо ин гуна зебоӣ ва рангу нақшу нигор, ки бо ҳисси баланди зебопарастӣ эҷод шудааст, бори аввал мебинанд. Как вам Таджикистан? Отлично. Прям, как говорит мой друг, все стереотипы ломаются. Прекрасно просто. Не ожидали просто. Особенно вот это место, знаете, есть, наверное, десяток способов попасть во дворец Каладину. Это вот один из них. То есть вы себя сейчас чувствуете? Да. Ты как отлично. дома. Как дома. И еще нам нравится, что вы вообще не унываете. Вы всегда веселые. Ну, вообще, фрукты отлично, все. Арбузы просто я поглощаю Они у вас стабильно. не- Арбузы, дыни. Недорогие у вас тут. Как бы, кто хочет за фруктами, овощами, все сюда. Тут это доступно каждому. Вы впервые в Таджикистане? Да. Ну и чуется, я приеду домой, буду всем рассказывать. Ребята, все сюда. Как настроение? Настроение замечательное, просто на 100% заряжено на потрясающее путешествие. Сегодня мы поедем в горы, уверена, что там будут просто невероятно красивые виды, сделаем море классных фотографий, видео, классного контента. Попробовала плов ваш местный. Пока что из всех стран, где я находилась, это Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан, ваш плов понравился мне больше всего. суруду сару либоси миллӣ ва меҳмоннавозии тоҷикона, ки муаррифгари фарҳанги миллати тоҷик аст, ба гардишгарон хеле писанд аст. маврид ба зикр аст, ки бо дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо қарорҳои раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзода дар ҳама шаҳру ноҳияҳои вилоят маконҳои таърихию фарҳангӣ таъмиру навсозӣ шуда, шароитҳо барои сайру гашти сокинону сайёҳон муҳайё карда шудааст. муассисаи давлатии таърихии қалъаи Муғ, ки дар шаҳри Истарафшан ҷойгир аст, сайёҳон дар ин макон дар баробари тамошои ин макони таърихӣ ҳамчунин аз рафти корҳои археологӣ дидан менамоянд. Чувствуется особая атмосфера дружелюбия и вот такого искреннего дружеского радушия. Это очень приятно, нас встречает очень тепло, чувствуется искренность в глазах людей, с которыми ты общаешься. Приезд в этот прекрасный город и встреча была роскошной, зажигательной и настолько эмоциональной, что в моей душе и в душе моих путешественников этой экспедиции оставит неизгладимый след, и это очень здорово. Крепость прекрасная, везде идет вот этот дух старины, древности. Каждый камень рассказывает нам о своей истории. Радушные люди. И это чувствуется на каждом шагу. Это очень здорово. дар ин макон бо ду нафар сайёҳоне, ки бо хонаи сайёр баъди тамошои дигар давлатҳо ба Тоҷикистон омаданд суҳбат кардем. ба гуфти онҳо азм доранд боз чанд рӯзи дигар дар вилояти Суғд сайр намуда баъд аз пойтахту вилоятҳои Хатлону Бадахшон дидан менамоянд. Нам очень нравится здесь, в Таджикистане. Родители здесь родились. Еще хотим здесь посмотреть Душанбе. Как вам? Ой, очень красиво, очень Что хорошо. необычного? Что удивляет? Топчаны там очень красивые, что там можно на теньке посидеть, и пляж красивый, и вода тоже. Мы еще долго здесь будем, месяц, наверное, прокатаемся через весь Таджикистан. бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастури ҳудиятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 42 ширкати сайёҳӣ ва 2 ташкилоти ҷамъиятии шӯрои рушди сайёҳӣ ва ассотсиатсияи рушди сайёҳии Зарафшон таъсис дода шудааст, ки имрӯзҳо сокинону сайёҳон аз хизматрасониҳои онҳо истифода мебаранд. Это что-то с чем-то. Это красивейшая природа. Все зелено. Ну и архитектура, собственно, интересная. А воздух-то какой чистый. Очень, очень красиво. Что удивляет в основном? Ну,
удивляет вот как раз природа и довольно схожесть с кое-какие культуры и традиции с Ташкентом. Увидел много городов, увидел 5 стран. Я вот приехав сюда, в Таджикистан, очень удивлен вашим гостеприимством, теплотой, дружелюбием. Очень приятно, хорошо нас встретили. Вкусная еда, сладости и приятные люди. И эти воспоминания останутся надолго, на всю оставшуюся жизнь. ноҳияи шаҳристон ки яке аз маконҳои зебоманзари суғди тоҷикистон мебошад ва рӯи тамошову сайру саёҳат ба кӯҳсорони ин ноҳия гардишгарони дохилу хориҷӣ хеле зиёд меоянд. дар шабакаи иҷтимоии хусусан Инстаграм наворҳо аз гӯшаҳои Тоҷикистон, яъне ҳамчун тревел блогер наворҳо аз гӯшаҳои Тоҷикистон пешниҳоди бинандагонам мекардам ва ана ҳамин экспедитсия як баҳонае шуд ки ман метавонам оянда ҳамин гуна наворҳои худро давом диҳам. ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли 2025 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 100 иншооти истироҳативу фарҳангӣ ва 208 иншоот хизматрасонӣ, саёҳӣ, меҳмонхонаҳо ва 1183 иншооти савдо ва хизматрасонӣ мавриди истифода қарор гирифтааст. мувофиқи маълумот дар нимсолаи якуми соли 2025 тавассути гузаргоҳи сарҳадии вилоят 526,5 нафар меҳмонони хориҷӣ дуру наздик бо мақсадҳои гуногун ба вилоят ворид шуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 110,1 нафар зиёд аст. бояд қайд намуд ки ширкатҳои саёҳии ватанӣ дар самти саёҳӣ, экологӣ, фарҳангӣ, тиҷоратӣ, тарихӣ, этнографӣ, табобатӣ, экскурсионӣ, мусоидат барои гирифтани раводид, шиносномаи хориҷӣ ва дастрас намудани чиптаҳои ҳавопаймоӣ хизмат мерасонанд. Қудратло Раҳматуллоев, Садло Арслонов, ахбор.